тамошобинони азиз, боду ҳавои форан ва манзараи дилфиреби Тоҷикистон ин субҳ мо гурӯҳи эҷодию техникии телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумиро водор намуд, ки бояд ба сайёҳат бароем, то бо шумо лаҳзаҳои ҷолибтарини ин сафарро мубодила кунем. то омода гардидани наворбардорон, ман харитаи маконҳои ҷолибтарини Тоҷикистонро аз назар гузаронда, мавзеи сайёҳати имрӯзаро интихоб намудам. бале, ман омода ҳастам, шуморо интизор будам. рафтем. некрӯз? бале. Мо барои тамошобинон нагуфтем ба куҷо меравем. Камераро омода кун, гап мезанем. салом тамошобинони азиз, барномаи раҳ ба раҳ аст. Ин лаҳза меҳмони хонадони шумо. Аз рӯи харита мо имрӯз як мавзеи хеле ҷолибу зебои истироҳатиро интихоб намудем, ки ин он бошад дараи зебоманзари Ромид. Бале, баъзеҳо мумкин аллакай рафта бошанд ба ин мавзеъ, вале барои онҳое ки мехоҳанд аз шароит ва имкониятҳои дараи Ромид бохабар бошанд, пас барномаи имрӯзаи раҳ ба раҳро тамошо кунанд. Рафтем. инак сайёҳати ҳаяҷонбахши мо, ки пур аз бозёфтҳо ва саргузаштҳост, аз телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ оғоз гардид. лозим ба ёдоварист, ки яке аз самтҳои муҳими пешрафти иқтисодиву иҷтимоии мамлакат ин баланд бардоштани сатҳу сифати хизматрасонӣ дар соҳаи сайёҳӣ мебошад. маҳз рушди сайёҳӣ муаррифгари тамаддуну фарҳанги миллии мо дар арсаи ҷаҳонӣ ба ҳисоб меравад. аз ин рӯ муҳайё намудани шароити хуби хизматрасонӣ дар мавзеъҳои истироҳативу фароғатии мамлакат, истифодаи самараноки захираҳои табиӣ, муаррифии шоистаи табиати зебо шарту зарур мебошад. пас то чӣ андоза инфрасохтори сайёҳии сарироҳӣ дар шоҳроҳи Душанбе ромид бошад. бо берун гардидан аз шаҳри Душанбе, аллакай фурӯши меваҷоту сабзавот сари роҳ дар баъзе мавзеъҳо ба назар расид. ассалому алайкум. мо барномаи раҳ ба раҳ дорем ва қулфинайҳои хеле ширин диққати моро ҷалб намуданд ва мехостем барои худамон харидорӣ намоем. инам як сатил қулфинаи чанд сомон ё аз рӯи ҳаҷм? ин ҳар хела паҷомана ёш 15 сомон, ин айне ёш 20 сомон афа. яъне аз рӯи ҳаҷм беҳтар аст. набошад як сатила мехарем. тамошобинони азиз, макони фурӯши ин қулфинаҳо бисёр қулай аст, зеро кадом сайёҳ меҳмоне ки мехоҳад ба самти дараи Ромид сафар кунад, сари роҳ ин гуна қулфинаҳои ширинро барои худаш харидорӣ намояд. мо сафарамонро идома додем. баъди тай намудани тақрибан 10 километр роҳ, мо расидем ба даромадгоҳи дараи истироҳатию сайёҳии Тоҷикистон Ромид. тамошобинони азиз, инак мо
мо қарор дорем дар назди дарвозаи дараи Ромид ва инҷо роҳ ба ду самт тақсим мегардад. Як тарафаш ба самти шаҳри Ваҳдат ва дигар ба нуқтаи интихоб намудаи мо, яъне мавзеи истироҳатии дараи Ромид. Албатта ин дара бо ҷойҳои зебои худ, чашмаҳои гарм ва кӯлҳо маъмулу машҳур мебошад ва мо имрӯз аз наздик бо ин ҷойҳо шинос мегардем. Шумо ҳам ҳамроҳи мо то охири барнома бошед. ба хотири ҷалби сайёҳону меҳмонон дар даромадгоҳи дара сокинони маҳаллӣ ба фурӯш ва пухтани нону самбусаҳои гарм машғул ҳастанд. инак ворид шудем ба яке аз мавзеъҳои ҷолибтарини сайёҳии Тоҷикистон, дараи Ромид. дараи сайёҳиву истироҳатии Ромид дар миёни дигар минтақаҳои Тоҷикистон ҷойи намоёнро ишғол намуда, соли 1959 таъсис ёфта, аз соли 2000 бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дараи Ромид минтақаи сайёҳию истироҳатии Тоҷикистон эълон гардидааст. мувофиқи маълумотҳо, дараи Ромид дар паҳнои 16200 гектар замин доман густурдааст. ин дара дар самти шарқ ба оби гарм ва аз тариқи дараи Канаск ва дараи Камароби ноҳияи Рашт, дар ғарб аз тариқи Роҳатӣ ва теппаи Самарқандӣ ба дараи Варзоб ва аз он тараф то марзи Регар бо Узбекистон, инчунин дар самти шимол ба навоҳии Айниву Мастчоҳи вилояти Суғди Тоҷикистон роҳ дорад. дараи хушманзараи Ромид дар болооби дарёи Кофарниҳон ҷойгир буда, номашро аз номи деҳаи зебои Ромид гирифтааст. дар кӯҳҳои ин дара ҳазорон набототу растаниҳо арзи вуҷуд дошта, бо истифода аз ин сокинон бештар ба фурӯши растаниҳои шифоӣ ва меваю сабзавот машғул ҳастанд. Ассалом, мо сабти барномаи раҳбараҳ дорем ва айни ҳол мо сафар дорем ба самти дараи Ромид ва мехостем аз ҳамин чукриҳо як-ду банчаро харидорӣ кунем. ин чукриҳоро шумо аз ҳамин дараи Ромид ҷамъ мекунед? Ромидҳо бале, аёс ҳамин мардуми дара мо ба меёранд, мо мехариму дар ҷай ёра мефурӯшем. ба ғайр аз чукриҳо боз дигар меваҳоро ҳам мефурӯштед, на? Сабзавот. Ҳамаи чи, ҳамин тамом яъни овощи ёра саб мефурӯшем. Сайёҳон ба ҳамин дара мебиёянд, чӣ гуна таваҷҷӯҳ доранд? Рафтӣ гузашта рафтан мебиёнд. Харидорӣ ҳам мекунанд? Чанд сомон аст ҳамин як банча? ду банча. чун баҳор аст ва фурӯши чукрӣ дар ин мавсими сол зиёд ба назар мерасад ва барои шумо ҳам тавсия медиҳам, ки биёед дар ҳамин фасли баҳорон ба дараи Ромид истироҳат намоед ва ҳамзамон чукриҳои болаззатро харидорӣ кунед. Ташаккури зиёд. шароити хуби сайёҳӣ сарироҳӣ барои ҷалби ҷаҳонгардон нақши калидӣ дорад. албатта Ромид ки бевосита минтақаи сайёҳӣ аст, дар дараи мазкур меҳмонхонаву тарабхонаҳои замонавӣ ва чойхонаҳои миллӣ сохта шуданд, ки дар давоми сол метавонанд садҳо сайёҳони дохилӣ ва хориҷиро қабул намоянд. ин аст ки диққати моро як чойхонаи ҷолиби сарироҳӣ ба худ ҷалб намуд, вале роҳи таъмирталаб дар баъзе мавзеъҳои ин минтақа барои ҳаракати нақлиёти мо халал мерасонд. бо ворид шудан ба ин дараи зебоманзар аллакай боду ҳавои тоза ба машомам расид ва
лозим ба ёдоварист ки дараи ромид бо табиати худ фарқкунанда аст, вале боиси таассуф аст ки роҳҳои ин мавзеъ таъмирталаб ҳастанд ва барои сайёҳон каме мушкилӣ эҷод менамояд барои нақлиёти онҳо. Дар ҷое ки мо айни ҳол истодаем, мавзеи фурӯши гулмоҳӣ мебошад ва фикр дорам ки ҳар як сайёҳе ки ба ин ҷо меояд ҳатман дар ин ҷо таваққуф мекунад ва аз форел мечашад, маззаашро мечашад. Мо ҳам меравем гулмоҳиро истеъмол менамоем. табиат ва муҳити гирду атрофи чойхона аллакай табъи ҳар як меҳмонро болида мегардонад, зеро тарзи ороиш ва сохтмони чойхона ҷолиб ҳасту зебо. баъди тамошо ва сайругашт дар ин макон, хӯроки маъмулии ин чойхона яъне гулмоҳиро фармоиш додем. Салом, шумо масъули ҳамин ҷо? ҳамаи ин моҳиҳо нави гулмоҳӣ. Як ташро барои худам интихоб мекардам. Ана ҳамон. ҳангоми сафар ба дараи ромид бисёр сайёҳонро мушоҳида намудем ва маълум гардид ки таваҷҷӯҳи гардишгарон ба ин минтақа зиёд ҳаст. То омода гардидани хӯроки фармоишдодаамон каме бо сайёҳони дохилӣ ҳамсӯҳбат шудем. Ассалом. барои шумо иштиҳои таом. мумкин аст каме қатъи шумо суҳбат кунам, агар иҷозат бошад. ба фикри ман шумо ҳам имрӯз ба дараи ромид истироҳат, саёҳат омадаед ва мехостем бифаҳмем то чӣ андоза барои шумо ҷолиб аст ин мавзеъ. мо як гурӯҳ рафиқон ҷамъ омадем ки ба дараи ромид ба сайру саёҳат бароем ва аз боду ҳавои хушманзараи ин дара бархӯрдор шавем, чунки тоҷикистон худ кишвари сайёҳӣ ҳаст. монанди дараи ромид дараҳо дар тоҷикистон бисёр аст, монанди дараи қаратоғ, дараи ширкен, дараи варзоб, дараи алмосӣ, аз он ҷумла дараи ромид. бинобар ҳамин инҷа асосан нафақахӯрон ҷамъ омадагӣ ҳастанд, мардумаи синни солашон калон. бинобар ҳамин дар вақти ёшӣ мумкин баъзеҳо дар инҷа кор кардагиянд, зиндагӣ кардагиянд. имрӯз ба ёди ҳамон гузаштаҳо боз сафари дараи ромид кардиянд ва дар ин чойхонаи хусбоду ҳавое ки бисёр як таровати хуб дорад, дарахтон айёми гул, айёми майса, мана ин булбуло хода истодаанд. якдам дами хуб занем ва аз гӯшаҳои тоҷикистон бархӯрдор шуда роват барем. ташаккури зиёд ба шумо. бори дигар иштиҳои таом. اینجا طرز پختن این ماهی دو نمونه است. بله، یک تاش نمانگاله، آلوبی، یک تاش بریونی. با اشتیای تو. تشکر.
хеле болаззат будааст. сарчашмаи зебоӣ ва оромии рӯҳу асаби инсоният албатта табиат ҳаст. аз қуллаҳои кӯҳӣ то уқёнусҳои беохир, аз ҷангалҳои сарсабз то зебоии беҳамтои гулҳо. мафтуни табиат будан маънои дӯст доштани худро дорад, зеро мо як қисми ин ҷаҳони аҷибем. ба худ иҷозат бояд диҳем ки гоҳ-гоҳ таваққуф кунем ва аз зебоии ин гӯшаи биҳиштосо ҳаловат барем. аз мӯъҷизаҳои он тааҷҷуб кунему ин неъмати гаронбаҳои Тоҷикистонро қадр намоем. барои тасвири табиати нотакрори дараи Ромид соатҳо гӯем ҳам кам аст. дар баъзан ҳолат қалам оҷиз мемонаду сухан лол. ин ҳама шукӯҳу шаҳоматро ба чашми сар бояд диду аз накҳати атрогини гулу гиёҳ баҳра гирифт. дар домони сабзазор, канори дарёи пуртуғён ва зери сояи дарахтони зебо қадкашидаи ин мавзеъ каме нишастан ҳузуру ҳаловати дигар мебахшад ва дар ин муҳит акс гирифтан боз ҳам сафарро хотирмонтар месозаду барои абадӣ дар қалбу дида нақш мегузорад. чуноне ки мо пештар зикр намудем, дараи Ромид бо парвариши моҳӣ гулмоҳӣ маъмул буда, бештари сокинон ба фурӯши моҳӣ машғул ҳастанд. гулмоҳӣ аксар вақт дар обҳои софу сарди дарёҳо, кӯлҳо дида мешавад. аз рӯи ранг низ гулмоҳӣ чанд нав мебошад, масалан гулмоҳии сурх, қаҳваранг ва рангинкамон. баҳри ҷалби сайёҳону меҳмонон, дар Ромид ҳафсҳои моҳипарвариро сари роҳ бунёд намуданд ки қулай мебошад. фақат дар баъзе мавзеъҳо набудани нишонаҳои муҳими сари роҳӣ каме моро нороҳат сохт, зеро мавҷудияти чунин нишонаҳои сари роҳӣ барои ҳар як сайёҳ муҳиму зарур аст. қайд намудем, дар дараи Ромид моҳипарварӣ хеле равнақу ривоҷ ёфтааст ва мавзеъе ки мо айни ҳол қарор дорем дар ин ҷо. дар ин мавзеъ зиёда аз 15 ҳавзи моҳипарварӣ вуҷуд дорад ва асосан навъи моҳии форел, яъне гулмоҳӣ зиёд ба назар мерасад. ҳатто сайёҳон ҳам ҳангоми сафар ба дараи Ромид дар ин ҷо таваққуф мекунанд ва аз ин ҳавсҳо дидан менамоянд, таассурот мебардоранд ва барои худашон ҳам харидорӣ мекунанду сафарро идома медиҳанд. Actually, I travel throughout the world often, among which in Central Asia and in beautiful Tajikistan.
ман сайёҳати ҷаҳонро хеле дӯст медорам. Чанд давлати Осиёи марказиро дида намудам. Ниҳоят ба Тоҷикистон омадам. ҳоло танҳо ҳисору чанд навзеҳои кӯҳиро тамошо намудам. Хеле зебо мебошад ин макон. Дараи Ромид макони хеле зебо аст. оду ҳавои ин макон тоза мебошад. Тоҷикистон бисёр мавзеъҳои ҷолиби сайёҳӣ дорад, ки яке аз дигараш зеботар мебошад. албатта барои мардум ҳам баҳри меҳмондориашон изҳори сипос баён менамоем. кӯҳҳои баланду табиати мафтункунандаи ин минтақа фарқкунанда аст. ман ин маконро барои сайру сайёҳат интихоб намудам. воқеан ин макон маро мафтун сохт. дар хусуси мардум ва табиат гуфтем ва мехостам дар бораи хӯрокҳои болаззати ин мавзеъ сухан намоям. барои ман таомҳои миллии тоҷикӣ аз ҷумла кабоби болаззат барои ман хеле писанд омад. моҳии ин мавзеъро ҳам истеъмол намудам. Yes, we ate fish. This one we ate yesterday. So big plate of 1 kilo because you can eat it 1 kilometer from here. They grill it for you. And I ate it fried just now here, prepared by the people from the farm. баъди чанд лаҳза таваққуф мо саёҳатамонро идома бахшидем. бояд зикр дошт ки дар минтақаҳои сайёҳӣ осоишгоҳҳо барои барқарорсозӣ, истироҳат ва беҳтар намудани саломатӣ аҳамияти аввалин дараҷа доранд. осоишгоҳҳо инчунин барои ҷалби сайёҳон ба минтақа ва рушди сайёҳии тиббӣ нақши муассир доранд. муҳим сатҳу сифати хизматрасонӣ ва ба талабот ҷавобгӯ будани онҳо мебошад. гурӯҳи эҷодии мо ҳам аз ин осоишгоҳҳои сарироҳӣ дидан намуд. яке аз самтҳои асосии соҳаи сайёҳӣ ин албатта таъсис додани меҳмонхонаҳо, ҳомстейҳо ва осоишгоҳҳои сарироҳӣ ва шароити хуб фароҳам намудан барои ҷаҳонгардон мебошад. хушбахтона дар роҳи дараи Ромид чунин осоишгоҳҳои истироҳатӣ зиёд ба назар мерасад, зеро худи дара макони истироҳатӣ мебошад ва беҳтарин ҷой барои сайёҳон аст. истироҳат дар оғӯши табиат барои беҳбудии ҷисмонӣ, эмотсионалӣ ва рӯҳонии мо муҳим аст. ин манзараҳои табиии моро илҳом мебахшанд. истироҳат дар чунин табиати бииштосо на танҳо як вақткушии гуворо аст, балки унсури муҳими нигоҳбини саломатӣ мебошад. воқеан лаби дарё нишастан ва истироҳат кардан лаззати ҳақиқӣ доштааст ва рӯҳу асаби инсонро ҳам хеле ором мекунад.
ҳангоми дидани ин мавзеъ зебогии кӯҳу даман ва табиати ҳайратангез ва нотакрори онро эҳсос намудем. обҳои зулоли ин минтақа ба кас рӯҳу илҳоми тоза бахшида, манзараҳои он диққати шахсро ба худ ҷалб мекунад. гармчашмаи шифоии Заирон низ дар ҳамин дара ҷойгир аст, ки мисли дигар гармчашмаҳои ҷумҳурӣ маъмулу машҳур аст. ин оби шифобахш барои табобати дарди миёну пой богунҳо хеле муфид аст. ҳамасола дар дараи Ромид лагерҳои истироҳатии тобистона ба монанди Ҳамсафар, Афсонаи кӯҳӣ, Кайҳон, Булбулакон, Явроз ва ғайра фаъолият менамоянд, ки аз тамоми гӯшаҳои мамлакат наврасон, кӯдакони болаюқад, ҷавонон аз корхонаҳо ба ин ҷо ба истироҳат фаро гирифта мешаванд. вале мо фурсати дидан аз ин истироҳатгоҳҳо надоштем ва ҳаракат намудем ба самти ҳудуди табиии махсус муҳофизатшаванда резервати биосферии Ромид. кӯҳҳои сар ба фалак кашида, чашмаҳову растаниҳои шифобахш, дарёҳои пурҷӯшу хуруш, ҳавои софу беғубораш воқеан ҳам ҳайратовар аст. табиати ин макон аз мавзеъҳои зебои сабзпӯш иборат буда, дар байни ду шохоби пуртуғёни дарёи Кофардиҳон, Сорбою Сардаи Миёна ва пасту баландиҳо ҷой гирифтааст. олами гуногунии набототу ҳайвонот, ҷамоаҳо, популятсияҳо ва намудҳои нодиру камёфт, инчунин дар ҳолати мӯътадил қарор доштани мавзеъҳои ҷангалзор, чаманзори зебо ва намудҳои нодири растанӣ ва ҳайвонҳо ба макони махсус муҳофизатшавандаи резерватии биосферии Ромид ҳусни дигарро зам менамояд. резервати биосферии Ромид ки соли 1952 ҳамчун мамнугоҳи Ромид ташкил шуда буд ва аз соли 2014 мақоми резервати биосферии Ромидро гирифт, ки ҳудуди 16400 гектарро ташкил медиҳад. дар ҳудуди резервати биосферии Ромид ҳайвонҳои нодир ва ғайринодир сукунат доранд. дар ин ҷо метавонанд сайёҳони хориҷӣ омада тамошо намоянд. инчунин дар дохили резервати биосферии Ромид парваришгоҳи гавазни бухороӣ ташкил шудааст, ки то ҳоло 10 сар яъне сукунат дорад. дар ин резервати биосферӣ ки масалан то 1003 хатсайри сайёҳӣ барои сайёҳон кушода шудааст ва аз кормандони худи резерват ва аз муассисаи давлати ҳудудҳои табиӣ махсусшаванда ва гоҳе аз намояндаи кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо онҳо ҳамроҳӣ менамоянд. хусусан онҳо бисёртар ба сайёҳони пиёдагар барои онҳо таваҷҷӯҳ доранд ва бештари дигарашон хусусан барои омада дидани гавазни бухороӣ ба ин парваришгоҳи резерват ташриф мебаранд. бояд қайд кард, ки асоси бойгарии Ромид ин мавзеъҳои зебои олами наботот ва намудҳои гуногуни онҳост. ҷамоаҳои зиёди дарахтӣ, буттагӣ, ки дар дигар қаламрави ҷумҳурӣ кам дучор мешаванд ё тамоман вуҷуд надоранд, дар Ромид мӯътадил сабзиш доранд. бале, агар дар бораи табиати мафтункунандаи дараи зебоманзари Ромид сухан гӯем, соатҳо камӣ мекунанд. фақат гуфтан ҷоиз аст, ки ҳар як гӯшаи Тоҷикистони азизи мо биҳишти рӯи замин аст. воқеан ҳар як гӯшаи Тоҷикистони азизамон зебо ҳасту ҷолиб. тамошобинони азиз, ниҳоят мо расидем ба нуқтаи охирони барномаи имрӯзаи раҳбараҳ, он ҳам бошад муассисаи давлатии ҳудудҳои табиӣ махсус муҳофизатшавандаи резервати биосферии Ромид. албатта новобаста аз баъзе камбудиҳои сари роҳӣ, дараи Ромид воқеан мавзеи ҷолибтарини сайёҳӣ истироҳатӣ мебошад. тамошобинони азиз, дар ҳамин ҷо расидем ба фарҷоми барнома
барномаи раҳ ба раҳ. Сарбаландиву хонаободии шумо орзуи ҳамешагии мост.